дар филиали донишгоҳи технологии тоҷикистон дар шаҳри Исфара дуюмин форуми хаттгардагони муваффақи мактаби олии Исфара баргузор гардид. Чорабинии мазкур дар доираи форуми илм ва истеҳсолот бахшида ба 10-солагии таъсиси филиали донишгоҳи технологии тоҷикистон сурат гирифт. дар форум хаттгардагони техникумии саноати хӯрокворӣ, мактаби олии техникии таҷрибавӣ, коллеҷи технологӣ ва филиали донишгоҳи технологии тоҷикистон дар шаҳри Исфара собиқадорони меҳнат, устодону донишҷӯён иштирок намуданд. Сараввал иштирокдорони форум аз гӯшаи осори пешвои муаззами миллат бо номи Сеҳри қалами пешво дар китобхонаи донишгоҳ, синфхонаву озмоишгоҳҳои таълимӣ, намоиши дастовардҳои муассисаи таълимӣ, осори илмию методии устодон дида намуда таассуроти нек бардоштанд. Директори таълимгоҳ, номзади илмҳои иқтисодӣ Музаффар Холиқзода меҳмонону собиқадорон, хаттгардагони солҳои гуногун, устодону донишҷӯёнро бо форуми дуюми хаттгардагон, ки дар ҷалби хаттгардагон ба ҳаёти илмиву таълимӣ ва истеҳсоливу иқтисодии таълимгоҳ мусоидат хоҳад кард, хайрамақдам гуфта, саҳми филиали донишгоҳи технологии тоҷикистон дар шаҳри Исфараро дар роҳандозии ҳадафи чоруми стратегии кишвар, саноатикунонӣ бо сурати кишвар ва тарбияву тайёр кардани мутахассисони соҳаи саноат назаррас арзёбӣ намуд. тавре таъкид гардид, таърихи таъсиси мактаби олии Исфара аз солҳои ҷанги бузурги ватанӣ сарчашма мегирад. алҳол дар филиали донишгоҳи технологии тоҷикистон дар шаҳри Исфара аз рӯи 28 ихтисос дар 3 кластери бакалавр ва 3 ихтисоси магистратура бо ҷалби 17 нафар номзади илм ва доцент, 33 нафар омӯзгори калон, 20 нафар ассистент омӯзгор, 3 нафар ассистент коромӯз, 5 нафар танзимгар коргузор ва 16 нафар лаборант раванди таълим ба роҳ монда шудааст. барои тақвияти фаъолияти китобхона 15 000 китобҳои электронӣ харидорӣ шуданд. филиали донишгоҳи технологии тоҷикистон дар шаҳри Исфара бо 11 донишгоҳҳои Федератсияи Россия, Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон ва Беларус ҳамчунин 20 корхонаву муассисаҳои тиҷоратӣ ҳамкориҳои судманд дорад. гузашта аз он, донишҷӯёни ин таълимгоҳ имконият доранд давраи таҷрибаомӯзии худро дар кишвари Олмон гузаронанд. дар раванди чорабинӣ раиси шӯраи хаттгардагони донишгоҳ Одилхоҷа Болтаев, хаттгардагони солҳои гуногун Сафарбой Маҳмудов ва собиқадори меҳнат Саъдияхон Раҳматова суханронӣ карда, ин иқдоми филиали донишгоҳи технологии тоҷикистон дар шаҳри Исфараро саривақт арзёбӣ намуданд. соҳибкори маҳаллӣ Сафарбой Маҳмудов хаттгардаи техникуми саноати хӯроквории шаҳри Исфара мебошад. солҳои дароз чун мутахассиси варзидаи соҳа дар заводи ширу равғани шаҳр фаъолият намуда, соли 2018 бо мусоидати мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр бо нияти неки созандагии корхонаи хурди истеҳсоли маҳсулоти шириро бо номи Афзун бунёд намудааст. имрӯзҳо Афзун дар қатори дигар корхонаҳои ҳамсоҳа сокинони шаҳрро бо беш аз 7 намуд маҳсулоти ширӣ таъмин менамояд. аз ҷониби ширкатдорони форум пешниҳод гардид, ки ташкил ва баргузории форум ҳар сол ба роҳ монда шуда, хаттгардагони муваффақ ба ҳаёти илмиву таълимӣ, ҷамъиятиву маърифатии муассисаи таълимӣ ҷалб карда шаванд. дар идомаи чорабинӣ гурӯҳи калони устодону донишҷӯён ва хаттгардаҳо бо ифтихорномаву сипоснома қадрдонӣ шуданд. барномаи рангини фарҳангии омоданамудии донишҷӯён таби ширкатдорони чорабиниро болида намуд.